ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. ба хотири боз ҳам зебо гардидани пойтахти мамлакат ва баланд бардоштани ҳисси зебоипарастӣ имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе корҳои ободониву сабзухӯрамгардонӣ бо маром идома дорад. Дар ҳамин замина тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе озмуни шаҳрии гулҳо сайри гули лола гузаронида мешавад. ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил ва гузарондани озмуни шаҳрии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола дар пойтахти мамлакат аз ҷониби ниҳодҳои дахлдор тадбирҳои муҳим амалӣ карда шудааст. имрӯз дар боғҳои фарҳангию фароватӣ, гулгаштҳо ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе гулҳои лолаи гуногун нишонда шудааст, ки ин ба ҳусни пойтахт зебогиву ҷазобияти дигар зам кардааст. Тибқи иттилоъ айни замон дар шаҳри Душанбе 17 боғи фарҳангии фароватӣ амал мекунад. дар ҳамаи боғҳои фарҳангии фароватии пойтахт барои сайру гашти сокинон гулҳои ҳаррангаи лола шинонда шудааст, ки имрӯз дили ҳазорон сайркунандагонро мафтун сохтааст. мо хеле шод аз он ҳастем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо чунин боғҳои зебо ҳастанд, ки мо метавонем дар тамоми вақт дар тамоми фаслҳои сол ба инҷо омада тамошо кунем. Зеро дар инҷо хеле гулҳои зебо, гулҳои лолаи рангоранг, арчаҳо, дарахтзорҳо ҳастанд, ки ин ба ҳамаи мо як таровати хеле хуб мебахшад. имрӯзҳо аз боғҳои фарҳангию фароватии шаҳри Душанбе тамоми сокинон аз ҷумла гулдухтарон дидан намуда аз зебогиҳои ин макон ба худ таассуроти нек бардоштанд. дар асоси низомнома тарҳи зебо ва дизайни ҷолибии мавзеи гулзор ва сифати корҳои иҷрошуда дар мавзеъҳои вобасташудаи гулкорӣ ба инобат гирифта мешавад. гулҳои лолаи шукуфони гуногун, ки бо тар ва услуби хос дар боғҳои фарҳангию фароватӣ ва кӯчаву хиёбонҳои номбурда шинонда шудаанд, зебову назаррабоянд. бо дидани манзараҳои ғарқи гул таби кас болида ва завқи зебоипарастии сокинон бедор мегардад. бо ташкили озмуни шаҳрии гулҳо, ки сайри гули лола ном дорад, дар пойтахти мамлакат корҳои ободонӣ, бунёдкорию созандагӣ вусъат ёфта ба тарбияи ҳиззи зебоипарастӣ, хештаншиносӣ ва баланд бардоштани фарҳанги шаҳрдорӣ ва шаҳрнишинии сокинон таъсири мусбӣ мегузорад. аллакай дар ҳудуди шаҳри Душанбе фестивали сайри гули лола, озмуни шаҳрии гулҳо дар ду марҳила доир гардид. даври аввал дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳри Душанбе ва даври дуюм дар шаҳри Душанбе доир гашта истодааст. ба ҳамин хотир ба хотири ободонию зебогӣ, ба хотири як гӯем ки ҳисси зебоипарастиро дар вуҷуду ниҳоди шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ташрифкунандагон зинда гардонидан, як завқ ба зебоипарастӣ, ҳарчи бештар ҷалб намудани диққати шаҳрвандон ба зебогӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе дар мавсими ниҳолшинонӣ ва гулшинонии тирамоҳи соли 2017 ва баҳори соли 2018 шумораи зиёди ниҳолу дарахтони сояафкану ороишӣ ва гулҳои мавсимию бисёрсола шинонда шуд, ки тибқи маълумотҳои пешниҳод гардида то ба 29 марти соли ҷорӣ дар боғҳои фарҳангию фароватӣ ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе наздики 4 миллиону 30,133 дона гулҳои мавсимии бисёрсола, ки аз ин шумора 1 миллиону 414,259 донаи он гулҳои намуди тюлпан мебошад, ки айни замон чихеле ки дар боло гуфта гузаштем, фестивали сайри гули лола доир гашта истодааст. мо пойтахти азизамонро ба як шаҳри дилрабо, назаррабо, ба як шаҳри зебо, ба як шаҳре табдил диҳем, ки диққати ҳамаро ба худ ҷалб кунад. дар боғи фарҳангии фароватӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ, Абабдуллоҳи Рудакӣ, назди муассисаи сирки давлатӣ, Кӯли ҷавонон, боғи ҷавонон ва боғи фарҳангию фароватӣ ба номи Садрдин Айнӣ ва дигар гулгашту хиёбонҳои шаҳри Душанбе гулҳои ороишиву мавсимӣ шинонда шудааст, ки ин метавонад барои зебоипарастии тамоми мардуми Тоҷикистон замина гузорад. дар роҳраву гулгаштҳои боғҳои фарҳангии фароватии мазкур гулҳои лола ва дигар гулҳои мавсимӣ шинонда шудааст, ки ин аз омодагии ҳамаҷонибаи масъулон ба озмуни сайри гули лоларо шаҳодат медиҳад. корҳои кабудизоркунӣ, сабзгардонӣ ва шинондани гулҳои лола ва мавсимӣ дар боғҳои фарҳангию фароватӣ ба номи Абабдуллоҳи Рудакӣ, боғи майдони парчами давлатӣ, нишони давлатӣ, боғи Ирам, боғи фарҳангии фароватӣ ба номи Садрдин Айнӣ ва дигар хиёбону гулгаштҳои ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ вусъат ёфта ин мавзеъҳои истироҳатию фароватӣ тамошобоб гардонда шуданд.
мақсад аз баргузор кардани озмуни сайри гули лола эҳёи анъанаҳои ниёгон дар самти эҳтиром ба тамоми зебогӣ, ободонӣ ва хуррамии муҳити атроф, бедор намудани муҳаббати сокинони шаҳр ба гулпарварӣ, ҳифзи мероси табиӣ ва дар ин замина ҷалби сайёҳону рушди соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. умуман дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе омодагиҳо барои гузарондани озмуни шаҳрии гулҳо, сайри гули лола дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, корҳои ободонӣ, сабзгардонӣ, шинонидани гулҳои лола бо тару услуби замонавӣ, оро додани мавзеъҳои истироҳатӣ вусъат дода мешавад. Нуралӣ Сафомиддин, Абдурозиқи Собир, Неқадами Нуралӣ барои барномаи ахбор. дар шаҳри Душанбе даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид ва ба ин муносибат барномаи рангини фарҳангӣ доир шуд. дар натиҷа ташкили дурусти корҳои фаҳмондадиҳӣ, тарғибу ташвиқи ватандӯстию ватанпарастӣ ва дар байни ҷавонони мамлакат сол то сол шумораи ҷавонони ҳавасманд барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба маротиб афзоиш меёбад. ҷавонон бо камоли ифтихор ва нангу номуси ватандорӣ барои хизмат ба ватан изҳори омодагӣ менамоянд ва дарк мекунанд ки ҳимояи марзу буми ватан қарзи фарзандӣ ва мояи ифтихори ҳар як ҷавонмард мебошад. гузориши хабарнигорони мо. ҳисси баланди ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва беҳтар шудани шароити хизмат дар қисмҳои ҳарбии мамлакат боиси бештар ба хизмати модар ватан рафтани ҷавонон гардидааст. бо оғоз шудани даъвати навбатии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ, дар рӯзи даъватшаванда як гурӯҳ ҷавонони ватандӯст ки барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба комиссарияти ҳарбии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ариза пешниҳод карда буданд, волидайни даъватшавандагон изҳор доштанд ки ҳар як ҷавон бояд қарзи шаҳрвандии худ, яъне хизмати модар ватан ва ҳимояи марзу бумро бо сарбаландӣ адо кунад. шароити будубоши афсарону сарбозон дар қисмҳои ҳарбӣ ва шароити хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ сол аз сол беҳтар шуда, он сабаби зиёд гардидани шумораи ҷавононе шудааст ки ба хизмати модар ватан мераванд. дар рӯзи даъватшаванда дар комиссарияти ҳарбии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе барои ҷавонони даъватшаванда ва волидайни онҳо чорабинии фарҳангӣ намоиш дода шуд. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ оғоз гардид. ба ин муносибат дар майдони парчами давлатии шаҳри Хорух чорабинии тантанавӣ баргузор шуд. гузориш аз шаҳри Хорух. ҷавонписарони саодатманди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳамасола ба хотири ҳифзи марзу буми Тоҷикистон ва адо кардани қарзи фарзандии худ дар назди ватан модар ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардида бо сари баланд хизмати ватанро ба ҷо меоранд. ҷавонон худихтиёрӣ ба сафи артиши миллӣ рафта истоданд ки аз он ҷумла имрӯз аз ҳудуди вилоят 31% нақшаи даъват буд карда шуд ва дар ҳафтаи оянда нақша дорем ки пурра нақшаи даъвати баҳориро таъмин менамоем. имсол низ дар маъракаи муҳими сиёсӣ нақшаи даъвати баҳорӣ ба пуррагӣ иҷро гардид. ҷавонони ватандӯсти ноҳияи Дарвоз ки дарвозаи боми ҷаҳон дониста мешаванд, баҳри адо кардани қарзи фарзандии худ бетараф набуда, чун ҷавонони матин ирода дар ҳимояи арзишҳои миллӣ ва хоки поки Тоҷикистон ҳиссаи арзишманди худро гузошта истоданд. рӯз ман ба комиссарияти ҳарбии ноҳияи Дарвоз ҳозир шудам ва дар қатори дигар ҷавонон ба ватан ва халқи худ содиқона хизмат менамоям. барои мо ҷавонон мояи ифтихор аст ки дар чунин як ватани азизу маҳбуб адои хизмат мекунем. дар ин рӯз дар баробари ҷавонони Дарвоз аз ноҳияи дурдасти Мурғоб низ ихтиёран ҷавонони зиёд ба комиссарияти ҳарбӣ даъват гардида баъди гузаштан аз муоинаи ҳатмии тиббӣ аз иҷрои даъвати баҳорӣ 100% баромаданд. ҷавонони ноҳияи Мурғоб сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлатро ҳамаҷониба дастгирӣ карда истоданд ва дар баробари дигар ҷавонон дар рӯзои аввал ба сафи қувваҳои мусаллаҳ бо хоҳиши худшон сафарбар гардида истоданд. иброз шуд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дарси ватандӯстӣ, ҷасорату мардонагӣ, обутоби бадан ва омода кардани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона мебошад. бо ёдоварӣ аз шароити баланди хизмати имрӯзи ҷавонон дар сафи ҳомиёни ватан таъкид гардид ки бо дастгирии давлату ҳукумати мамлакат пойгоҳи моддиву техникии ҷузутомҳои қувваҳои мусаллаҳ устувор гардида беҳтарин шароит барои адои қарзи ватандорӣ дар ҳамаи гӯшаву канори мамлакат фароҳам оварда шудааст.
мавзӯи дигар дар Яман аз бемории вабо ки дар натиҷаи ноооромиҳои дохилӣ ва мушкилии норасоии оби тозаи нӯшокӣ хуруҷ кардааст 190 нафар ҳалок шуда садҳо каси дигар мубталои ин бемории сироятӣ гардиданд. боришот ва обхезӣ дар Таиланд сабаби харобиҳои зиёд шуд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар Мозамбик шумораи гирифторони бемории вабо ба зиёда аз 1000 нафар расида, аз ин беморӣ аллакай 1 нафар ҳалок шудааст. дар ин бора намояндагони вазорати тандурустии ин кишвар хабар доданд. сабаби хуруҷи бемории вабо дар Мозамбик тӯфон ва обхезӣ мебошад. 2 ҳафта қабл дар Мозамбик тӯфони Идай ва боришот ба амал омада буд. бар асари офати табиӣ дар Мозамбик, Малави ва Зимбабве беш аз 760 нафар ҳалок шуда садҳо каси дигар бенишон гардиданд. ба ҷуз бемории вабо аҳолии Мозамбикро гуруснагӣ таҳдид мекунад, зеро дар натиҷаи тӯфон ва боришот ҳосили зиёда аз 700 000 гектар заминҳои корам нобуд шудааст. боришот ва обхезӣ дар минтақаҳои гуногуни Мозамбик садҳо манзили истиқоматиро хароб кард ки сабаби бесарпаноҳ мондани ҳазорон нафар гардид. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ шахсони бесарпаноҳро дар қароргоҳҳои муваққатӣ ҷой карданд. тӯфони Идай бештар бар шаҳри Бейраи Мозамбик зарар расонд. офати табиӣ қариб 95% шаҳри мазкурро хароб кардааст. дар Яман аз оғози соли равон то кунун аз бемории вабо 190 нафар ба ҳалокат расида садҳо каси дигар ба ин беморӣ мубтало шуданд. намояндагони Созмони Милали Муттаҳид иброз медоранд ки дар Яман сабаби асосии паҳншавии бемории вабо дар норасоии оби тозаи нӯшокӣ мебошад. айни ҳол 19 миллион аҳолии Яман ба оби нӯшокӣ ниёз доранд. ҳамчунин аз сабаби идома доштани нооромиҳои дохилӣ қисми зиёди бинои беморхонаҳо хароб гардидааст ки ин ҳолати пешомадаро боз ҳам мураккаб мегардонад. ҳамзамон норасоии маводи ғизоӣ ба авҷ гирифтани бемории вабо боис мегардад, зеро дар сурати ғизои солим истеъмол накардан вабо инсони гирифторро зудтар ба ҳалокат мерасонад. дар робита ба ин ташкилотҳои гуманитарӣ ба аҳолии Яман ҷиҳати пешгирӣ кардани бемории вабо маводи доруворӣ ва хӯрока интиқол медиҳанд. ёдовар мешавад ки соли 2017 дар музофотҳои гуногуни Яман аз бемории вабо беш аз 2500 нафар сокинон ба ҳалокат расида буданд. дар Таиланд боришот сабаби обхезӣ гардид. бар асари офати табиӣ таҳхона ва ошёнаҳои якуми биноҳои истиқоматию маъмурии зери об монданд. обхезӣ ҳамчунин сабаби қатъ шудани ҳаракати нақлиёт дар чанд шоҳро гардид. ҳукуматдорони Таиланд аз сокинон дархост намуданд ки аз истифодаи нақлиёти шахсӣ худдорӣ намоянд. вобаста ба боришоту обхезӣ ҳазорон нафар сокинон бебарқ монданд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ аҳолиро аз минтақаҳои зери хатари офати табиӣ қарор дошта ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. идомаи ахбор. дар ноҳияи Рашт намоишфурӯши ниҳол ва тухмии зироату гулу буттаҳо баргузор гардид. тадбири мазкур дар самти тақвияти ниҳолшинонӣ ва вусъати майдони боғу тогзор дар маҷмӯъ сабзу хӯрамгардонӣ мусоидат мекунад. ҳамчунин дар ин рӯз мутахассисон тарзу усулҳои манфиатбахши шинонидани ниҳолҳои мевадиҳандаро ба хоҷагидорон тавсия намуданд. гузориши Идигули Маҳмуд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ мекунад. аз ҷумла ташкили ярмарка фурӯши ниҳолони мевадиҳанда ва сояфкан дар маркази ноҳияи Рашт яке аз роҳҳои муаррифии навъҳои нави ниҳолони серҳосил барои бунёди боғҳои нав дар минтақаҳои кӯҳистон ба шумор рафта, бадин васила метавон истеҳсоли меваҳои хушсифатро дар ноҳияҳои Рашту Нуробод, Тоҷикободу Лахш ва Сангор барои содирот зиёд намуд. айни ҳол дар ноҳияи Рашт 8 хоҷагии давлатӣ ва деҳқонӣ фаъолият дошта. аҳли заҳмати онҳо асосан ба парвариши ниҳолони мевадиҳандаву сояфкан машғул мебошанд. дар қитъаҳои ниҳолпарварӣ деҳқонон нигоҳубини 17 намуди ниҳолони себунок, чормағзу зардолу, олучаву гелос ва дигар навъҳои серҳосилро ба роҳ монданд ки дар бозорҳои ҷумҳурӣ ва берун аз он харидорони зиёде доранд. боғҳои нав дар асоси ҳамкории олимону мутахассисон ва боғдорони соҳибтаҷрибаи маҳаллӣ бунёду барқарор мешаванд, зеро талаботи бозор ҳамасола ба меваҳои хушсифат афзуда истодааст. имсол мувофиқи нақшадурнамо дар ноҳия бояд дар майдони 70 гектар бунёди боғ намоем ва 215 гектар боғҳоро барқарор намоем. гуфтанд дар кор ки дар ноҳия хоҷагиҳои ниҳолпарвар мавҷуд ҳастанд ки асосан дар ноҳия бо ниҳолҳои мувофиқ ба ноҳия шинонида мешаванд ки мо зиёда 105 000 бех ниҳол дорем.
мутахассисон сahmi хоҷагиҳои ниҳолпарвариро дар рушди соҳа манфиатовар маънидод мекунанд, зеро давоми солҳои охир беш аз 400 гектар боғҳои замонавӣ аз ин ҳисоб бунёд шуда истеҳсоли мева низ афзуда истодааст. аз ҷумла фаъолияти бо низоми хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ имкон дод ки соли гузашта зиёда аз 112 000 беғ ниҳолони гуногун ба фурӯш бароварда шаванд. дар ин радиф соли ҷорӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ аз ҳисоби ниҳолони хоҷагиҳо 80 гектар боғи нав дар заминҳои талутепа ва доманакӯҳо бунёд карда мешавад. ҳамин тариқ баргузории ярмарка фурӯши ниҳолони мевадиҳандаву сояафкан дар маркази ноҳияи Рашт имкон фароҳам меорад, то деҳқонон бо интихоби навъҳои нави ниҳолон майдони боғҳоро зиёд карда дар таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хусифат саҳми арзандаи худро гузоранд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба анҷом расид. Хайр, саломату сарбаланд бошед.